дастпарварони мактаби футболи кӯдаконаи Сити барои иштирок дар мусобиқаи кушоди Қазон омодагӣ мегиранд. Ин мусобиқа миёни намояндагони академияҳои футболи кӯдаконаи Федератсияи Россия сурат мегирад. Ҳамкоронамон дар як тамрини наврасон ширкат намуда, сатҳи омодагии онҳоро чунин баҳо доданд. аз бар кардани либосҳои варзишӣ, гарм кардани бадан ва тамрини сахту сангин, ҳамегуна дастпарварони мактаби кӯдаконаи футболи Сити ба мусобиқаи дар пеш истода омодагӣ мегиранд. Барои сафар ба шаҳри Қазон рӯзҳои ба шумор мондааст. Бо наздик шудани мусобиқа тамринҳо низ сахту сангинтар мешаванд. мусобиқаи мазкур дар ҷумҳурии Татаристони Федератсияи Русия баргузор мешавад. Ба иқрори мураббиёни клуби футболи Сити, мактаби онҳо бештар дар фаъолияти худ ба хислату хулқ ва кирдору шахсияти кӯдак таваҷҷӯҳ зоҳир мекунанду баъдан ба футбол. зеро наврасон бояд дар чаҳорчӯбаи накӯкорию хулқу кирдори намунавӣ дошта ба камол расанд. барои иштирок дар мусобиқаи мазкур ки шаҳри Қазон дар худ фаро мегирад, дастаи футболи кӯдаконаи Сити давоми 2 ҳафтаи охир аст ки омодагии ҷиддӣ мебинад. дар ин маърака намояндагони шаҳри Душанберо шогирдони академияи футболи ба мисоли ССКаи Москав, Рубини Қазон, Зенити Санкт-Петербург ва дигар мактабҳои футболи кӯдаконаи маъруф интизор аст. новобаста аз рақибони пурқувват, дастаи футболи Сити ҳадаф дорад то дар ин мусобиқа натиҷаи назаррас нишон бидиҳад. Я Норион Джасур, мне 9 лет, и я уже почти 2 года занимаю в ФК Сити. Я играю на позиции полузащитник. Моя мечта — стать великим футболистом и выступать за нашу сборную Таджикистана, и также играть в клубе Барселона. Мы летим в Казань, чтобы представить наш клуб и занять первое место. дар ин мактаб на танҳо кӯдакон дунболи туп давиданро меомӯзанд, балки дар қалби кӯчаки онҳо аз хурдӣ орзуи қаҳрамон шуданро парвариш медиҳанд. яъне қаҳрамони на танҳо дар футбол, балки дар накӯкорию омӯзиш ва намунаи ибрати дигарон буданд. мактаби футболи Сити ҳатто кӯдакони 5-6 соларо низ ба варзиши рақами 1 ҷаҳон ҷалб месозад. аксар футболбозони оянда дар баробари баланд бардоштани маҳорати варзишӣ ҳамзамон орзуи расидан ба дастовардҳои бузургро ва монанди идеалҳои худ дар футболи ҷаҳонӣ мепарваранд. дӯстдоштаи бозингарои ман Месси ва Криштиану Роналдо ҳастанд. дар оянда ман мехоҳам ки онҳо шавам. мо баъди 1 ҳафта пас ба мусобиқаи Казань мерем. мо мехоҳем ки якум ҷоро гирем ва парчами Тоҷикистонро бардорем. дар мусобиқаи маъруф бо номи Қазон Кап футболбозони навраси то 9 сола даъват шудааст. чемпионати мазкур сар аз соли 2010 инҷониб ҳамасола гузаронида мешавад ки имсол иштироки 24 дастаи футболи кӯдакона дар назар аст. иштирокчиён дар 4 гурӯҳ тақсимбандӣ шудаанд ки ҳар як гурӯҳ аз 6 тим иборат мебошад. баъд аз 5 вохӯрӣ ғолиби гурӯҳ муайян шуда ба даври нимниҳоиро хат пайдо мекунад ва футболбозони наврасамон барои комёбиҳо таманнӯ намуда умедворем ки аз шаҳри Қазон ба ватан бо ҷоми мусобиқаи мазкур бармегарданд.